салом бинандаи азиз, воқеан дар фурудгоҳ ҳастем. имрӯз барои барномаи рангҳо як роҳбаледро интихоб кардем. албатта он кас Фирӯз Тошматов ҳастад. салому алейкум, хаста набошед. Ва Фирӯз, мо мехостем аз шумо пурсем ки умуман касби роҳбаладиро чӣ гуна интихоб кардед? рости гап пеш аз ман як рафиқи ман низ дар инҷа кор мекард ки ва ҳангоми вохӯрию нақл мекард оиди сафарҳояш як завқ меомад ки оё ман низ метавонам дар ин фазо бошам ва ман ҳуҷҷатҳои худро овардам ва хушбахтона ба ин кор қабул кардам. Дар маҷмӯъ як роҳбалад, дар кори як роҳбалад дар дохили ҳавопаймо чӣ гуна сурат мегирад? ба фикри ман хубтар мешавад ки агар роз як ҷоя равем ман ба шумо нишон диҳам. ин ҳавопаймое ки ҳозир мо дар ин ҳозур дорем ҳавопаймои Boeing 737-800 мебошад. Хуб, ин ҳавопаймо чӣ теъдод мусофирона ғунҷоиш мекунад? ҳавопаймое ки ҳозир мо ҳозур дорем 189 нафар ҷои нишаст дорад барои мусофирон ва 6 нафар 6 ҷо барои роҳбаладон нест. ҷои асосии кори мо ҳаминҷа мебошад, яъне ки стейшн мегӯям бо забони англисӣ, чунки ҳама тамоми курсҳои мо бо забони англисӣ мегузарад. мо дар инҷо 4 тафдон дорем ки барои гарм намудани хӯрокҳои мусофирон мебошад ва ҳамчунин мо дар инҷо обро менӯшонем барои қаҳва ва чой дам кардан ба мусофирони мо. кори асосии роҳбалад ин таъмин намудани бехатарии парвози мусофирон ки мебошад. Ман метавонам ба шумо дар инҷо нишон диҳам ки мо таҷҳизотҳои бехатарӣ дорем барои дар ҳолатҳои ягон хатарнок истифода барем. Оташхомӯшкунак тавре ки мебинед ва дымазащитный капюшон мегӯянд дар ҳолати ягон оташ метавонем истифода барем ҳамчунин ва аз инҷо мегафон. Умуман дар маҷмӯъ вақте дар бораи мусофирро суҳбат мекунем, масалан як чӣ мебинем, як роҳбалади ҳавопаймо бояд чӣ малакаҳо дошта бошад ки бо мусофирони гуногун таб, гуногун забон ба қавле муносибат карда тавонад, забон ёфта тавонад ба қавле. пеш аз ҳама бояд одам шинос бошад ва хушмуомила бошад ва мо курсҳое мегузарем, яъне дарсҳое мегузарем ки оиди психологӣ, CRM ном дорад, Crew Resource Management ва ҳамчунин оиди шиноварӣ ва дигар намудҳои таҷҳизотҳои бехатарӣ ва пеш аз ҳар як парвоз низ мо як санҷиши тиббӣ низ мегузарем дар худи фурудгоҳ ки оё мо роҳ дода мешавем ба ин парвоз ё ин ки не. Хуб, дар баробари чунин як роҳбалад мусофирон чӣ хел ҳастанд муносибатшон бо шумо? ин аз худи мо вобаста аст, чунки масалан ҳар як шахсият, яъне ки мо низ одам мебошам, ҳар як шахсият пеш аз кор омадан чӣ як мушкилӣ дар зиндагии худ дошта бошад ё чӣ як проблеме бошад, он бояд берун аз кор монад. Хуб, албатта ҳодисаҳое ҳам шояд дар хотиратон мондааст, аз суҳбатҳои мусофирон бошад, аҷиб суҳбатҳо, ҳодисаҳое ки хотирмон ҳаст дар худи шумо ёдатон мондааст? Ман метавонам ба шумо гӯям ки хубии кор дар чист бо ки ҳангоми парвоз мо метавонем бо як чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурии худ ва чеҳраҳои шинохтаи берун аз кишварам ки сафар мекунад ба ҷумҳурии мо шинос шавем ва баҳра барем аз он шиносоӣ. беш аз ҳама аҷибаш ҳамин аст ки ман ҳамсари худро дар инҷо пайдо кардам ва ман миннатдорам ба ширкати худам, яъне ба ширкати Сомонае, ки чунки яъне ки дар ҳаёти шахсии худи ман як дигаргунӣ шуд ва бо гузашти вақт мо шинос шудем ва хонадор ҳам низ шудем ва ҳозир соҳиби фарзандам мебошем. Эни ҳамсари шумо ҳам роҳбалад ҳастанд? Бале, ва мо ҳамномам ҳастем. Фирӯза. Чӣ хел аст реҷаи кории шумо? Оё нозукиҳое ҳам дорад ин касб? албатта нозукиҳои худро дорад, яъне ки мо наметавонем аз як хонавода шавҳар бо завҷаш дар як хатсайр парвоз кунад, яъне ки мо ҷудогона, яъне ман дар дигар парвоз ва он кас дар дигар парвоз мекунанд хатсайр. шумо ва ҳамсаратон ки роҳбалад ҳастед, мехоҳед ки кадом як фарзанди шумо ҳам идомаи касби шуморо интихоб кунад? бале, ҳаст як ҳиссиёте ки ман мехостам ҳавонавард
шавад, чунки дар ҳангоме ки ман дар мактаб мехондам, ман худам мехостам ҳавонавард шавам. ба ин андешаҳо ки масалан роҳбалад будан касби занона аст, шумо розӣ ҳастед? Чун нафароне фикр мекунанд ки ин кор кори мардона нест, аммо дар ширкати мо бисёр ҳастанд мардоне ки кор мекунанд ва ин кор одаме ки кор мекунад дар ин ҷо он худ мефаҳмад ки ин кор фаҳмиши мард ё зан надорад. Ин кор як роҳбалад, яъне коргари авиатсионӣ, гражданӣ, яъне ин ҳамчунин мисли ҳама корҳое ки дар замин мебошад, ҳам хеле кор аст ки мо мебием, кори худро мекунем ва он нафаре ки дар ин ҷо кор мекунад наметавонад баъд аз ин дар замин ба фикри ман кор кунад, як баҳраи худро дорад, як баҳравардӣ мекунад ва баъд аз он масалан шумо лаззат мебаред аз коратон дар дохили ҳава. Хуб, нақшаҳоятон чи аст дар оянда? нақшаҳо дар зиндагии оянда рости гап ба воя расонидани фарзандони худ ки як маълумоти хуб гиранд, як одамони хуб низ калон шаванд. Ҳамчунон ман донам ки онҳо як роҳи худро дар ин зиндагӣ меёбанд ва ҳамчун дар кор низ нақшаҳоямон ҳамин аст ки кори худро хуб ба пеш барам ва як пешравӣ низ дар кор тавонам карда. ба шумо муваффақият ва парвозҳои аз ин ҳам баландтар дар касбу эҷодат. ташаккури зиёд ва ба ин суҳбат ташаккур.